салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. дар ин ҷо ман харид кардам аз магазини халал гӯшт гирифтам 2 кил. ин шириниҳоро барои кӯдаком гирифтам. камтар барои хона харид кардам. тухм, пиёз, шоколод гирифтам, салфетка, рибни палочка, кетчуп, ва аз магазини кроб барои кӯдаком барои 23 феврал падарка гирифтам, барои шавҳарам, барои додарам. ин рӯгузакро барои додарам гирифтам. дар наворҳои пеш гуфта будам ки додарам дар наздикии мо зиндагӣ мекунад. инро барои ёсинҷон гирифтам, барои садикаш. ва ин курткаҳоро барои муҳаммадҷон ёсинҷон гирифтам. инашро барои фарзанди додарам гирифтам. ақиби куртка манин хел ақибашро ҳам пӯшида мешавад. качестваш беҳтарин. ин футболкаро барои шавҳарам гирифтам. ва хостам барои кӯдаком ягон булочки тайёр намоям. сливични масла андохтам, камтар намакоб андохтам. анакун орд меандозам. дурош андохтам. ним соат мемонем меистад. баъди ним соат тунук мекунем. бо вилка ором медиҳем. мисли ана ҳамин ором медиҳем. раҳмат ки видеоҳои моро тамошо мекунед дӯстон. аз ҳар яки шумо миннат дорам. сосискаро мемонем, баъдан мисли ана ҳамин мепечонем. ба 2 қисм тақсим мекунем.
ана булочкаи мо ҳам тайёр шуд. Камтар дар болояш сир андохтам. Беҳад бомазза омад. дар хона ҳатман тайёр кунед дӯстон. бо камтар теста монда буд. сиру колбасаро майда реза кардам. андохтам. акнун бо вилка маҳкам мекунам. дастгирӣ карданро фаромӯш накунед дӯстон. ана хушрӯ омад ҳамаш. акнун дарунашро нишон медиҳам. ана дарунаш беҳад бомазза дӯстон. ва хостам имрӯз барои ужин шаурма тайёр намоям. марков, салати, майонезу кетчуп, помидор бодаринг. мурғро жарид кардам. аз ҳамаш кам кам меандозам. дӯстони азиз, раҳмат ки то охири видео бо мо будед. дастгирӣ карданро фаромӯш накунед. аз ҳар яки шумо миннат дорам. боқӣ дар амони аллоҳ бошед дӯстонам. худованд ёру мададгоратон.